Салом алейкум, бародарони азиз, манам бо шумо Сулаймон ТВ, молбозори ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Салом алейкум. Сӯзи бародар, чанд шидимо? Инаи бародар 18 000 меган. Бозор ягом чӣ нарх карша? Фақат киштанак, 63. Мола меҳнат кардагай мардак. Акай ҷоми, чӣ мегӣ, чанд мета? Вазнаш чанд? Ами? Киштана гуфтесиям, киштана. Гап мезани ҳама. Лайка фаромӯш накунем, бачаҳо. Ба хотири ҳамин боқа мегӯм, я лайка фаромӯш накунанда мардум. Не, бародарон, касе ки молхар боша, номрои телефон чӣ? 93 317 58 5. Бо аста як хонада. Касоне ки о касоне ки харидор ҳастанд, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Шукр, мега решаш дар тария. Ина, бародарои азиз, буқаҳои навбатии мо карпат. Чанд гуфтиша? 15 000 мега. Ягон чи нарх карданша? Чанд? 12. 15 000 мега, ина 12 000 нархш кардия. Иша чӣ? 12. Бозор чӣ кард? Не? Не, бақай дима 12 000 мега, 9 000-ш кардаган. Не, бачаҳои азиз, ба хотири анам бақако, ба хотири анам меҳнату лайка дастгириро фаромӯш намекунем. Номер дорӣ? Номер телефон дорӣ? Не, просто занг мезанам, мепурсам тамом. Не, номроша мемонем, ягон кас ба қахар боша, метавона ки занг бизана, любое время, 24 соат мардак телефонаш кор мекунад. Чандай номро? Чорта панҷ 454 20. Занг занед, бо муомила дорад. Хонада дорӣ? Бо хонада ҳаста, решаш дар тария, бачо. Ина дар навормон биё, худат биё ҳамҷа. Гови ҷӯшо, якум гусола. Қачаш нарая? Қачаш гусолаш мода буда. Шир чӣ? Шир 5. 5, 4, 5 литр шир метия. О, хай сер кина, баъд метияш. Ина гови аъла. Чандум гусолаша? Сеюм гусолаш. Кадомай гусолаш? Гусолаш. Инаи гусолаша чанд мегиша? 11 000 мега, бо муомила дора, а? Шираш чандта? 6-7 литр шир дора. Ушам ахта? Не, гови дигариш. Гусолаш ҳамия? Ишам 11 000. 11 000 мега муомила дора. Шириш чанд қай? 7 8. 7 8 чандум гусолаша? Сеюм гусола. Номрота мемонӣ? Не, номрошон ҳаминҷа мемонам, бачо. Касе ки кадом намуд гови дар кор бошад, фақат шир дора, айто гов. Говои ширте. 900 чанд? 939 28 4 9. Марҳамат, занг бизанед. Касе да ки гови ширдор дар кор боша, иншалло ки меёбад. Салом алейкум, бародарони азиз. Моли майда. Фақат бизая? Буз, серка, така. Ку ягон чиша нархоша бугӯ. Ай чанд то чанда? Ай 1000 сум то 1500 сум сар меша. Ин ҳамин бузи калон чанда? Эй, навай. Ана чанда? 1500. Серкои чанд солари? 2 сола серка 1500 мега, муомила дора. Ина касоне ки мол дар кор бошад, номрота гап номерошо мемонам, любое время занг бизанед. Ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бозорай. 939 49 45 82. Марҳамат, занг бизанед любое время. Касе да моли майда дар кора. Чандяй оҷиё харидишона? 1300. Да савдо ку. Айва каба. Ба савдош кака гауза. Ма бисасмай? 1000 сум мега. 1000 сум мега. Савдо кака, чанд ши? Ягон чи муомила ки пташа бирава канда.